суратой акам. Намиш акама. Иш ҷиан. Иш нуш бахтиёрай уш бури. Дуй. Ами ду нафаре ки фавтидан миён, не? Гузашташан. Ҳардаш дар Москва дар метро авария шуда. ба худат ки гуфт Абдулҳамид ки Худат чӣ хел дара гуфтӣ? Ман аз Гобунӣ омадам. Ба омадам гуфтанд ки акам авария шуда. Я ду кӯдак гуфт. Фаром. Ба хона рафтам. Телефон карда саводам. Гуфт ки акат гузашт. Ба и бачаҳо ира кофтан наёфтам, ба ира дер ёфт. Той 11 ним буд. Намедонам. Я вақт телевизорамон ки мазам набуд. Телевизора гӯш кунам ҳамин масъалаи ахбороти ҳамин Украина, ахбороти Россияро ки ҳама передачаҳо каналамон ки дар бораи ҳамин чӣ рафтаиста. Трагедия метро гуфта. рафтаиста. Баъд ҳамин дилам жувас кард, худам намедонам чӣ кор кардана. Дара телефона гирифтам, бачама телефон кардана сар кард. Телефон мекунам, гудок мерава, телефона намебардора. Чанд бор телефон кардам, набардошт. Баъд гирифтам, ҳарди ҷиянам хатишан яташа овардем. ҳардишам хатишон буд. номери ваё хати бурмадам. Ай ваё куштагӣ буд телефонаш. Дига нашид ду додармам ҳамҷа да дигар тарафода. Додари калоним да бурмадам телефон хати пурсидам. Ай даро бардошт, ман гуфтам ки ҳамин хел гапай и додаро телефона набардоштаиста. Чӣ гапай? Гуфт ки кардам станция номшам фаромӯш кардам. ҳамин станцияи фалонӣ да гуфтам ҳам хеле чӣ шидай? эълон кардаистай. Ба гуфт ки ваё корошон дигар ҷодай. маршрутшон ухел нестай гуфт. зиқ наша ака гуфт. баъд намедонам соат чанд шид. Бо ҳамин гирифтам телефони ҳамин бачамда. Гуфтам яке ховай. фикрам ҳамин чӯ куҷо рафт. телефон кунам гуфта телефон кардан гирифтам. чанд бор телефон кардам ки як вақт як кас бардошт. ман хиёл бачама. алло гуфтам ки вай гуфт номи бачама гирифтам, гуфтам ки вай гуфт ки это сотрудник полиция гуфт. баъд ман гуфтам яки полисияда ғалтида ё ягон кор қати. гуфтам где хозяин телефона? гуфтам это Таджикистана беспокоит. вай гуфт ки это хозяин телефона попал в катастрофу. вай гуфт ки ҳам хеле ҷуда ғалтида. он попал в катастрофу гуфт. он пострадал. ман гуфтам дару берун бурмадам. гуфтам ишкам нафаҳма. где находится? гуфтам. ба гуфт ки он морге гуфт. погиб гуфт. ҳамин полисия. дигар гапма гум кардам. Акама дӯст медоштам. чизе мегуфтам меовард. Масалан чӣ мегуфти бештар? Чӣ ваъда медод барои худат? Чӣ меовард аз Русия? Я планшет гуфтам, ура овард. телефон қати гап задам. планшет гуфтам. чӣ биёр гуфтам. я бачаи амакиём планшет гирифта буд. ҳавос кардам, ба планшет биёр гуфтам. ба овард мадам. туи акам буридам. дар бораи ин ҷиянтон буд. ҷиянтон мешавад? ҷиянам
замочка меомад, ҳар рӯз меомад. Акаум дар Россия буд ва меомад қадима мои қапӣ мерафтем. Ҳар ҷо мерафтем. чӣ ном дошт? Бахтиёр. Вай синанги ами замочкада будагиш акин домад айда мода. Нав ҷанчам дастиш сар. Бахтиёр. Бахтиёр. Бахтиёр домодтун аст. чӣ хел бача буд? Умад Бача вазмин, бача соз буд. Як солда як бор омада, я 5 моҳ, 3 моҳ як бор омадагӣ. Қатишон бечора пасча Россия рафта меомад. Ами хонашонда як бор қатишон 6 тем чақчақ кардам бачаро. майдакиша медонистен чӣ хел? Майдаштım ben o zaman dedi. Kalonçdagi yani havlu. дар ҳамин ҳавли калоншагӣ буд? ҳар ди бачаҳо як ҷода Yak калоншагӣ? joy kalonçdagi. Yak joy kalonçdan yak joy bu kor mekardım. Yak joy mordum.